Дуруд бародарони бениҳоят гиромӣ ва олиқадр, дуруд мухлисо, дуруд озодихоҳо. Умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошем. Ҳамроҳи шумо хидмат. Худо кунад, ки ҳама вақт дасти кам сари хам набошем. Хай, имрӯз хит кардем аз сарлавҳаш: шер қуяна қапид. Яъне ки имрӯз як наворе дидем, амира доступшӯӣ боша, ягон ки да рафт. Ман рости дигар сӯзам чӣ накардам. Агар доступҳӯй аст, бародар, ами кии худат як кас баромад. Агар доступшӯӣ боша, худат ягон бародар боши. Ана, ана, просто гуфтиам гапо человек. Ташаккур, бародарои азиз. Ами резко поделить ва бигем, ки дохил мешем. Бисёр як суҳбати қизиқ, ҷолиб, аҷоибот меравад имрӯз. Агар кадоме дида бошен, кадоме надида бошен, шер қуяна қапид. Хит кардем, охия тамошо кардем. Ба фикрам, як шер будааст, аз ин тарафи об будааст, як қуян дур аз шер, аю тарафи об будааст. Баъд аму қуянча мебиромадааст ҳар рӯз. Короче, шер мегуфтааст. Шер аз тараф: «Чӣ мегӯй, шер? Шер, шер!» Хов мекардааст дар хонааш, ки вағас мекардааст. Шер, шер! Шера бедор мекардааст. Баъд меомадааст, мегуфти: «Чӣ мегӯй?» Аки дурайда шер гузашта наметонаю. Баъд мегуфтааст, ки фалонат кардагием, медонима. Хай, ҳамтари дар ҷони шер мезадааст фақат да. Баъд як рӯз шер гуфтааст: «Ҳами ҷоном сер кам, всё равно, гуфта, мара зиндагӣ кунӣ намемонад». Задааст, ҳами обу пара гузаштааст, омадааст, дар пишти дарахт ба ҷо шида истодааст. Баъд ҳами шер, шер гуфтааст, ки шер пишти дарахт биромадааст: «Чӣ мегӯй?» Гуфтааст, ки я фалоном наменӣ. Имрӯз айнан ҳамун қисса ку ҳамун хел шид. Ҳами шер яке ай пишти дарахтҳо биромад, қуянча дид, гуфти ҳамун гапо ки ҷиғ, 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 ҷиғ кард. Фаҳмидестен, кира гуфтестам? Далери Эмомалӣ на як қуянчае ку фарзанди террорист, оташ террорист, мандраш қапид ку. Як якбора ами ай пешаш биромад, ай дарини дарахтҳо биромад шер ку. Қуянча мандраш қапид, намедонад чӣ кор кунам. Қуянча айдур «Террорист, террорист, террорист» мегуфт, дар пешаш омад қуянча. Дигар гуфт ҳамун гапо, гӯшо сих сиха ку, намедонад чӣ бига. Тамошо кардем? Тамошо накарда бошем, мо поделить кардагим дар Ютуб ва дар Фейсбук поделить кардагим. Қуянчара ку тамошо кунем. Меган, аз террорист террорист бируяд, зон ки падараш террорист аст, аз қуян қуян бируяд, зон ки падараш қуян аст. Падарашам ҳам хеле мандраш қапида буд. Дар конфронс вақти суханаш додан, хест омад, мандраш қапида. Кабири шиштагӣ, бародар Муҳиддин Кабири шиштагӣ, устала қапида, мега: «Бихез, бихез». Муҳиддин Кабирира гуфтан, ки бачаам қадар устали холият киҷо омадиҷа? Мандраш қапида, хиёл кардааст, ки ҳама ҷои Кабири шиштагӣ бояд шишта гап зана, ай дига устал мумкин нест. Мандраж қапид. Баъд бари уҷа шишти усталда, мандраж намеравад, ай тана мандраж намерава, ранги фарзандаш барин. Баъд гуфт, ки як Карим Раҳим Тоҷикистон. Як зал одам ку ҳама переводчик перевод кардиста. Дигар ку ҳама хандаш гирифт, ҳама хес биромад. Баъзеҳо дигар тоқат карда натонистанд. Дига ҳами террорист, экстремист, террорист, экстремист, террорист, экстремист. И ҳаму айнан ҳаму гуфти ҳаму гапо фарзанди падаршай. Шер айдарини ҷангал биромад, мандраш қапидай, намедонад чӣ бига. Мега, ранги ҳаму хоино, террористо. Хай, мега, чӣ амали ма ҳаму монандӣ дора ба ҳаму ку як Обосновать ко хиҷа ҷа биё мега гап за. Хай мега ту чӣ ба иғво медозӣ? Хай ту чӣ ба фақат камбудиёра нишон метӣ? Ту чӣ ба беҳбудӣ гап намезанӣ? Представить кардисте? Мега ту мефаҳми ҳамин журналистикара, ягон чи дар бораш маълумот дори, журналистика чи аст? Мега ман намедонам. Мега хай ту чӣ ба мана террорист гуфтӣ? Мега ман намедонам. Мандражда задагия қуянча ҳама қадар тез раҳ мегарда ки мегреза. Аки хай Далер Эмомалӣ аюра хишрӯ пусидист дар чанги ма бизана, обосновать карда натона ку тангачаша кишод мекунам аура дар ҳама гапҳои гуфтагиш. Тари бачае нестам ки ура ранги Далер вори бародарҷон, бародарҷон ку ту гуфтӣ ку амира чӣ ба гуфтӣ амира бародарҷон? Ҳами конкретно обосновать кин ҳами сухана. Обосновать карда наметавона, тангачаша кишод мекуна. Барои ҳамо ӯ Далер Эмомалӣ соз пурсид. Бибинед, дӯстои азиз, аз ҳама аҷиб ша бибинед. Оддитарин чизе аст ки қуянчаҳо террорист, террорист меган, ҷиғвиғ мекунанд қуянчаҳо. Вақте ки оддитарин мисол гирем, як журналист омад пешаш, гуфт ки ту ҷавоб дода метавонӣ дар ҳамин суханат? Ман чӣ амали террористӣ доштам? Марҳамат. Ва аз он ҷумлаам худи ҳамин ҳукумат ки вақте дар Фаронса омад, мо пешаш рафтем, мисли нами қуянча буданд, мисли нами қуянча буданд, обосновать карда наметавонанд, ягон гапошонаку ҷавоб дода наметавонанд. Хай мегӯй бес на қуянчаи калонира пешаш бидроем, савол ҷавоб кунем. Охи хай омадем ина фақат ку ами хеле бигем ки мардак бори бес мо гап занем ку ам ё прав ан, ё мо прав ем, биё бишинем якҷо да ина суҳбат кунем. Ина қуяни калонӣ дар ҳамин ҷа аст, ина қуянчаҳо мо ҳастем, бием бишинем ку гап занем ку, биен обосновать кунем суханои гуфтагитона дар рӯи Эмомалӣ дар пешаш. Мегрезанд, мегрезанд инами қуянчаҳо. Ин на самом деле қуянан ино. Вақте мерай пешаш, мегӯй ки мо омадем ина гап занем. Ҳамун касофат ина президенти мо ҳам ҳаст охи. Нами нелегально ҳам боша, зури хати ҳам боша, чизе боша, намун касофат президенти мо ҳам ҳаст. Ина мо омадем ки гап занем камбудира. Намонда қуянчаҳо ки қати президентошон гап занем. Қуяни калони қати. Ин рӯз оҳиста оҳиста зиёд мешавад ба сари ӯра ва ӯ одамоеро ки ё террорист гуфтанд, экстремист гуфтанд, намедонам, оле ку ӯ қуянчаҳои дигариёш аст ку ҳар рӯз ҳамун килчақанд мехӯранд, мегарданд дар кӯчаҳо, чупачупис фучида мегарданд, як гурӯҳи дигар аст. Вале рӯзи соаташ мешавад, и қуянчаҳорам навбаташ мешавад ки якта якта кунам хеле дароварда обосновать мекунӣ, ҷавоб бите, обосновать ки накардӣ, размери як ҷод калонтар мешавад, тамом дигар. Хеле ягон грамм жилет пилет хеле чиз нест. Барои ҳамон ман ҳар гапе ки мегӯм, ман ҷавоб метам гапамда. Ман ҳар гапе мегӯм, ман ҷавоб метам. Барои чӣ? Барои ки ман на як одама мегӯм, на як одамда, ман миллат қатъӣ, яъне ки мо ба миллат гуфтор мекунем. Ҳар як хатоӣ, ҳар як чизе даку бояд ҷавоб бигӯй. Як каса хеста террорист гуфтан, як каса намедонам як чиз гуфтан, бояд ҷавоб бигӯй. Бояд ту далел дошта бошӣ дар дастат, факт дошта бошӣ дар дастат. Ҳол на қуянчаи дигариш дар радиои Озодӣ суҳбати як ба як, суҳбати чун чида мебироя, ҳама ҷода як гапа қапидааст. Уна Холбаш Холбашов худаш қоил шид, худаш қоил шид. Уна занак худаш қоил шид. Ку биёр ҳаму занак Аврупода биёр наиҷа, биги визаш бите, ку биёй ҳамиҷа ҳаму гапа мега. Дар уҷа бошӣ, дар Ҳабача шумо дари Фаронса и кора карден. Пистолет брориву пистолет кашиву. Шумо дар Фаронса хеле ҳайвонӣ авбошӣ мекунен. Шумо гап наметонен гап зада. Шумо я ҳароми ҳайвон ҳастен. Ба якдигарид очафалон, занфалон, аппафалон, хоҳарфалон. Шумо ба якдигарид итари гап мезанен. Ҳоле куҷо раса як ғарибе ки дар дасти шумо мезанад? Шумо паданалад я авбоши далбаёбен. Дар ҷа ки зади дига мурдаи Гитлерам ба кала гирифтан мегирӣ, ман киштамуш гуфта. Биёрш, бирор холбаша қатиаму занак ва ғайра ва ғайра оша бирор, биёр Аврупо роика, як давлати озодтар роика. Ку ина дар пеш камера бишина ку ҳам гапора бига такрор куна ку. Ҳами гап агар ай Аврупо такрор куна, ман мехезим мерам. Нарафтаги последний инсони рӯи дунё, роҳе ки холбаша, унаму занака, унао қапидаги инсонота мардуми ба ҳам Бадахшоне ки қапиди намашон против хидшон показани додеста ку, биёр ти нами Аврупо маша биёр. Ҳамиё бишинан, ҳами гапа такрор кунан. Агар ман нарафтам, ман последний инсони рӯи дунёям. Бародар Кабири ҳам ваъда мета ки мегарда мерава. Ҳаморо ҳамаша биёр Аврупо, ҳаму гапа против хидш показани бита ҳаму инсоно ку. Ма ҳами ҳамаша оговорид мекунам, Тоҷикистон мебарам. Биёр. Мардак ҳастен шумо. Як гапа қапида ина мега, мо забони хидш да бовар мекунем. О ту чӣ ба баъд забони ма да бовар намекунӣ, ай ӯ да бовар мекунӣ? Ӯ ҳам мухолиф будааст ва ман ҳам мухолиф ҳастам. Ман мегӯм ки паданалат шумо террорист ҳастен, шумо авбош ҳастен, қотил ҳастен. Пас чӣ ба ида бовар намекунед? Ман мегӯм замина фурӯхтен, чӣ ба ида бовар намекунед тогда? Чӣ ба гапи ӯ да бовар мекунӣ? Барои ки кадом далбаёб мехеза против худаш показани мета. Медоне намира. И ахмақтарин чизе аст ки як одам мехеза против худаш показани мета. Оли нам қуянчаам ку, оли қуянча сахт ҷавоб мета. Ма қуянчара ку дарам прицелш гуфтам, дар прицел гирифтагим қуянчара. Худо хоҳад Тоҷикистон бирем, ӯ қуянча ай допроси ма мегзара. Аввалин допрос ай ма мегзара ӯ қуянча. Ку мебинем гуфтиаму гапо ки чӣ кор кардаги аст. Абаснават накард дар суханош ку размер шалиш мекунем. Калонтар мекунем я 2-3 размер. Дигар хеле ку пашада нест ёда. Не, на самом деле ма мегум пашада нест. Ма бигардам ку ягон дигар пашада намешава ёда. Куҷой бигрезан мегирем меёрем шон ёра. Куҷой бигрезан иёра делошон тап тайёра. Чӣ коро кардагия? Ира ягон давлат ёра паноҳандагӣ намета. Ягон давлат ёра паноҳандагӣ намета. Россия да ба медан, Россия любой инсона мефурӯша. Любой инсона. Ҳам хеле ай кор буромадӣ мефурӯшанад. Меёремшу фоидашон намекунад. Ин ҳам хеле қуянчо. Бибинен, ай ӯ тараф ҷинг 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 мекунед. Далер Эмомалӣ ай пеш буромад, ранг намуд шадид ёхе, чӣ хеле шид? Ӯ қуянчатона диден чӣ хеле шид? Оли вой бар ҳоли мондагид мешавад. Оли намедонам аки шумо бо то пеши моро бирасен, бо дуо кунен, намоз бихонен, ибодат кунен ки Худованд моро дар дасти оппозитсия бизанад. Ӯ худой накунад дар дасти халқ бизанен агар ку. Ваҳ бача, дигар намедонем чӣ мешава шумо. На самом деле дигар намедонем чӣ мешава. Ҳолтон бисёр бад мешавад дар дасти халқ бизанен. Амро мегӯм ку ҳолиам худо бигӯен дуо кунен ки шумо дар дасти оппозитсия бизанен, дар дасти инсоное бизанен ки ҳар рӯз шумо террорист мегуфтен. Бо Ё адл дорад. Бӯи мардум адл дорад. Бӯи мардум мебахша баъзеотона. Яки дар даст ман занин ягонта намебахшам. Мо одати бахшидан надорам дар зиндагӣ. Ҳеҷ кара намебахшам. Ман хеле одат дорам. Яки як вақто проба мекардам ки бубахшам. Бисёр кӯшиш мекардам ки ҳамин қасдгирӣ, ҳамин бигем ки душман шидан, минтақабозӣ, миллатбозӣ аз байн бирава мегуфтам. Яки баъдан дидам ки баъди инами корое ки шумо карден дар минтақаи Бадахшон, бозам карден, боз такрор карден ин кораку. Баъд ман фаҳмидам ки чиз нест, тойте. Фақат инами аст ки тамом дига. Шуморо ягон тута инами қадар жилет кадаги инсон ку намедонам, ура инсон гуфта наметонам ма дига. Шуморо ягон тут бояд жилет нашем. Раҳми ягон тата. Ягон татаку бояд раҳмша хӯрда нашав. Вақте ки шумо бурден занакора шунондестен, вақте ки шумо гудакора бурда шунондестен, вақте ки шумо гудакора сарашда тир кушодестен, намегӯен ки дар уҷа гудак аст, дар уҷа модар аст, кампир аст, пир аст. Шумо дар уҷа оташ кушодестен болои сари мардум ку шуморо дига пашада нест. Ҳамон Бадахшон рафтагиётонаку ман ваъда метиҳам ки дар дасти бадахшониё метиҳем, пӯст ҳамоз ҳама судтон кунад. Агар ҳамо бубахшатон шуморо ку бубахшатон, бигӯянд ки мо бахшидем амира, пӯст ҳамо бубахшад. Шуморо дигар ягон грамм ку эсбесто намекунем. Шумо дигар ягон грамм бахшидан эсбес надоред. Ҳамин кадоме ки план кашидем, проект кашидем Бадахшонда, бигем ки армия дароварден, аз он ҷумла сарлашкарҳое ки буден дар уҷа, бигем фармондеҳо буден ва аз он ҷумла солдатҳое ки ҷиноят карден, яроққати кишоден, киштен, одам киштен, мо ҳаматона, ман шахсан агар биём ку сари қудратда, ҳаматона бор мекунам, мебарам дар Бадахшон мефурорам, мегӯм инами хитон чӣ коре мекунед, инами хитон бикунениш дига, ман ҳеҷ кор надорам, тамом. Ин шумо да кадагӣ аст ҳамун кора ва ина марҳамат, шумо метавонед ки ҳар коре бикунед бикуненаш. Хоҳен бибахшенаш, хоҳен намедонам шашликш кунен ира, хоҳен бизиш бикашен, чӣ коре мекунед ку бикуненаш, тамом. И хун ба хун мешавад. Агар бибахшанаш, тамом бахшидан, ҳамун халқ бахшиданаш. Дигар ҳеҷ ка ӯро ҷазо доданда ҳақ надорад. Барои чӣ? Барое ки халқи ҳамҷа бахшидаш. Ҷазошам ҳамун халқ мета ва бигем наҷотшам ҳамун халқи Бадахшон мета. Ман ин ҳамин қадар ваъда метам, агар ма биём дар ҳамҷа бизана дар дасти ма, боршон мекунам ки кулелабанд када вертолётай самолёт қатӣ мебарам ҳамҷа дар ҳам байни мардуми Бадахшон мерезамаш. Ина мегӯм бародаро, инами инсоное буданд ки тир кишодан, яроқ кишодан дар сари шумо. Инаиш командираш буд, инаи фармондеҳаш буд. Ина шумо медонед, ина меё медонад. Хоҳен шашликш кунед, хоҳен аловш бизанед, хоҳен ҷар партоенаш. Тамом, ё же списать шидан ай спискаи инсонӣ ку, ё списать шидан, тамом. Дига мо ёра спискаи инсонӣ да қабул надорем, тамом. Бигирен чӣ коре мекунем бикунем. Ҳоле дина хондам кира бародар Алим Шерзамона бародарша бурдиян, гӯё ки аз хонаш яроқ ёфтиян, автомат ёфтиян, чӣ ёфтиян ва бигем ки бурдану бародара ҳоле бигем ки аку урам зиндон кардания. Ман намедонам ин ҳукумат аслан ҳозир ҳамин система чӣ хоста истодааст аз мардум, ҳечам намедонам, ба фикрам чӣ кор кардааст. Дигар ҳамун Ком рӯз ҳам қиссаи шер мешава. Инора ҳамаша мебарем, меспорем дар дасти ана мардум. Пус ҳам мардум як бор самасуд кунанд амиёра. Хичон ришат кунанд дигар ами. Чӣ коре мекунанд амиё хичон бикунанд. Мегӯм ки хоҳам бибахшанд шон. Мо дигар кор надорем. Аммо як бор адолатона бурда дар дастшон додан дар кор аст. Ва ин чиза бояд ҳар як таймоут кунем. Ҳар як таймоут кадоме ки хиёнат ба Бадахшон кард, кадоме ки яроқ гирифт, сарфармондеҳш буд, командираш буд, фарқ надорад. Проекткаш буд, ӯ кӣ буд, набуд, бояд инора мо ба сари баланд на самом деле барем биспорем дар дасти ана мардум бояд битем. Пуст хичун ҳал кунанд. Ҳар коре мекунанд, ҳар кор. Ҳамон хичон медонанд чӣ кор кунанд. Дар он вақт адолат мешавад. Адолат дар ҳамон вақт мешавад ки мо инора дар дасти ҳамо метиҳем. Яъне самасудда. Қонун, понун, конститутсия, панститутсия ҳама як тараф. Уно инора мардума бе конститутсия таҷовуз кардан, бе конститутсия яроқ гирифтан даромадан. Яъне ки ягон қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон пеши раҳи инора гирифта натонист ки ягон қонун то ки ҳамин кора накунанд. Ва мо ҳам як бор иҷозат метиҳем ки ягон қонун пеши раҳи ҳамин чиза гирифта натонад, пуст битем шон хичон самасуд кунанд. И адолат мешавад. Бовар кунед, аз кадом минтақа боша ӯ командир, аз Хуҷанд боша, аз Бадахшон боша, аз Хатлон боша, аз Кулоб боша, аз Душанбе боша, не имеет значения аст. Ӯ аз куҷо аст. Фақат амура қапида бурда дар дасти бадахшониё меспорӣ. Мардуми ҳам минтақа меспорӣ, мегӯӣ ки на, ин ҳам буда. Хито ришат кунед, калти қати мезаненшон. Пустш мекунед, дар тай пустш намак метиқен дигар. Я шумо медонед, намедонам. Тамом мо ира уже ҳисоби мурдада менависемш мерава. Мурд ин нест итари одам. Дар ҳамун чиз бигем ки дар инқилоб вафот кард гуфта менависемш мерава. Неки метиҳем дар дасти ҳамон. Ва боқимондаги қуянчаҳо ҳоли на қуянтона дидена аз ҳар ҷо истода видео карда мардума террорист террорист мега ва ҳам калимаи террориста обосноват карда натонист. Хоин гуфтаги калимаро обосноват карда натонист. Аммо ман Далер Эмомалӣ дам бигем ки дар инҷо савол дорам. Савол. Яъне ки гуфт ки маро ба ӯ баробар накун. Ту чаро маро ба ӯ баробар мекунӣ ва ту хоин мегӯӣ? Яъне ки Далер Эмомалӣ отрисат кардӣ ки яъне там тасдиқ кардӣ ки что мо хиёнат кардагӣ ҳастем. Бародар, мо хоин ҳастем. Ҳамо ҳар коре ки ту кардӣ, мо ҳамура пеш аз ту сар кардем. Мутаассифона мегӯянд ку дар дами ғазабаш ки ягон инсони кора дар ҳаққи Эмомалӣ накарда буд ва ҳамаи моро гуфт ки ҳамун гапо ки нами ҳамун хита бурдан оли ду шапалоқ задан ку не ки мора қапидаги мона парондану киштан корча задан. Мо маҷбур шидем ки бироем. Мо Эмомалиро дар ин чиз омӯхта кардем ки ту биромадӣ гап задистӣ. Ҳоли Эмомалӣ омӯхта шид ки гап задан мумкин будааст. Мефаҳмед? Агар илао солое ки мо сар карда будем ҳамин корта мекардӣ ку ҷулай ҷони ман бошӣ ку ҳоли 50 сол зиндона ку дар гарданат гирифтагӣ будем. Агар ки он коре ки мо кардестему худат кардестиву ва ҳамин кор да мо террористи худат лоло бошӣ, агар это уже гуфти ҳамон гапо чересчур аст ва моро ба ӯ баробар накард. Ман чӣ хиёнат кардам? Як бор гуфта наметавонӣ ки хайр хиёнати ҳаморам бугӯ, чӣ хиёнат кардам? Камбудиро гуфтан хиёнат аст? Баръакси хиёнат нест, камбудӣ бугӯи хиёнат аст? Шояд ҳамо ҳамин камбудиро дидан гуфтанд, агар намедидан намегуфтанд. Вазифаи мухолиф камбудӣ гуфтан аст, беҳбудӣ не. Ва гӯем ки ин ҳамин калимат ман гӯш кардам, ҳаминҷа нодуруст буд, бисёр нодуруст. Яъне ки хита стараться кади лоло куниву ва ман қиха нестаму ӯ қихан гуфтӣ, ин иштибоҳ буд, бародар. Ин иштибоҳта ку конкретно ислоҳ кун. Ва ҳамин коре ки ҳозир сарш кардӣ, мо пештар карда будем. Як хеш табори мара бачаш хизмат меравад, данғарагиё командира аёча хорат чӣ мекунад? Ӯ ҷавоне буд ки тарбия ёфтагӣ хеле ҳақорат гуфтани чиза қабул намекард, намешнавид. Духовой бача буд, действительно духовой буд. Данғарагиё, командирои данғарагиё ҳақорат мекунад командирош. Аёча ҳақорат мекунад, мега ака аёча ҳақорат накун, ман хизмат омадагиям, ман наомадам ки ҷа ту чой мара ҳақорат кунӣ. Бо мегарда ҳақорат мекунад, мезанаш гуфт ки ҳам гапо командира шилапаи сараш ай сараш мепара меравад. Мекитан командира чор каса, чор касам, панҷ касам медроянд дар кабинеташ, мурдани мелимбан барои ча ҳақорат кардагиш. Мегрезан, меброянд, мераванд. Ва ҳамун дами аввале ки ҳамун кофтико буда, ҳамин бачаи хеши мара қапидан, ҳамин бачаи холаи мара ҳамин қадар задан ки балинсада мурд. Ҳамин қадар задан. Хай дигариёша баъд қапидан, тирма кардан. Барои чӣ? Барои ки аммо дами аввал буд, ҳамин шасти аввалда ира қапидан. Ира қапидан, мегӯем ки ира задан, киштан. Хиёл мекунанд ки ҳамин чизо ҳамашон ҳатто бесаволу беҷавоб мемонад. Не, ин бесаволу беҷавоб намемонад. Ман ҳама ира меёбам, ҳама ира ва ҳама и ҷавоб метаҳад. Кадоме ки кора кардагӣ аст, кӣ буди задагиҳо, киҳо буданд. Ҳозир шумо дар пуштатон Данғараву Эмомалӣ дорен, гуфти ҳамон гапо ки озодем. Не, бо ман гарен дӯстш медоштам братана. Бурдан, задан, киштан. Дар любой ҷо ай пишти мо выступать мекард. Бачаи боодоб буд. Задан, киштан. Рӯзеш мешава ку анамо арматур хати задана ку ман шуморо мезанам. Анамо арматур хати. Ку баъд мебинем чӣ хел тоқат мекунем дар арматур. Командиро и угроза нест, и реально ма гуфта истодам. Ҳеҷ вақт ман угроза намекунам. Ман ҳар камбудӣ аст ҳамуро гуфта истодам. Инора як бора месарубка мегзаронӣ ку баъд одам мешаванд. Одам наздагиш мераванд ӯ тараф. Ёра жилет кардан дар кор нест, ягон таша. Бозам мегӯм ки жилет накунед. Ё просто фаҳмидан ки халқ ҷавоб наметаҳи ёда, барои ҳамун ё уверен и кора карда истодан. Халқ бидонад ки халқ бибуря бига эй та ҷавоб метӣ, иам камтарак ҳам тангачашона размерша майдатар мекунанд, меҷиқанд. Ҳами биз маҳз карда гирифтестай, наместа дар як ҷо гап зана дар пеши камера, дигар намедонад киҷо рафтестай, ҳамта ҳурра карда ку бизи кӯҳӣ вори гирифта истодааст. Мега бес дар камера гап за, Наместа. Кӯшиш мекуна бигреза, кӯшиш мекуна ӯй бихӯра. Ва дигари дигароед ки дари халқ хиёнат карда истодем, дари миллат, дари сарзамин хиёнат карда истодем, аётона набурорем. Дар дасти ман власт биғалта ку, ман ҳолтона сахт бад мекунам. Ман ягон тутаку жилет намекунам, ягон тата, ягон майда. Эйра гудакш ятим мемона, эйра дидид. Барои он ки шумо ҳамин чиза фикр накардед. Ва ҳамин ҷа фурсат истифода бурда бародар Алим Шерзамонда дар ҳамин ҷа наздикам даста, аммо вақт нест ки ҳам бародар як бор равам бинам. Баҳрҳол бародар Алим медонист ки мо дар кадом роҳ будем ва дар ҳукумат киё буд, худат ин чиза нағз медонист, яъне нағз медонист ки киҳо буд. Яъне стоит буд кардани кора, не стоит буд, тасмима худат гирифтагӣ будӣ, ҳеҷ ка худта маҷбур накарда буд. Ва ин чиз як рӯз не як рӯз мешид. Ва ҳам якчанд лидерое буд ки дар Бадахшон, дар Москва ҷавонои Бадахшон аз ҳамуно дух намекарданд ки аз ҳамуно тарсида то ин дараҷа дохили Бадахшон шаванд. Папитка мекарданд, парон-парон мекарданд, не ки хел бурда маҳкам карданда дух намекарданд, барое ки мардум мебиромад. Ман намедонам акаму раисотон аст ки аст, ҳамура ман дидам, бовар ки ман фикр намекардам ки аз мардуми Бадахшонам и аҳволи инсон мебиромадагиш дада. Ҳаки кулобиёша куфан кардистай, власт дар дасти хидмона, ба ҷиқенаш гуфт ки ҳаму гапо, власт дар дасти хидмона, набояд мо власта битем, мо и власта наметем, ҳеҷ када ки наметем, хуҷандиё наметем, будико наметем, ҳам хеле мегӯянд, будико да мо власт метем. Ман ёра ҳам кургои калонтараш дам шиштагӣ ҳастам. Мисол гирем, а бача ки намети власта, гансо намети, будико намети, мо ку ҳеҷ вақти власта дига ку уда наметем, тамом дига. Ҳам хеле тарбия мекунанд ҳамун командирора, бигем ки чизора, ҳамин инсонои раис ва ғайраора ҳам хеле тарбия мекунанд. Власта мо гирифтагем, власт дар дасти мо аст, яъне ки дигар ин тарафода наметем. 70 сол хурд Ленинободӣ мегӯянд, ҳам хеле пропаганда доранд дар дуруни худошон ки набояд мо битем, короче сахт биқапем, ҳамин любой кора мекунему власта наметем, мега власт дар мо места, мардуми Хатлонда. Лекин иштибоҳ аст, иштибоҳ аст. Власт и ай миллат аст, и аз тоҷикистонӣ аст. Ҳар як инсон метавона биёя ва бирава. Ино просто як гурӯҳи беақланд, як далбоебоанд, ҳам хел тасаввур доранд ки 70 сол Ленинободӣ хурд, ана ака мо мехӯрем. Хайна 30 сол хурдем, бо 40 соли дигатон мондааст, майли 40 соли дига бо бихӯрем, баъди 40 сол баъд бо бадахшониё да метиҳем власта. 70 сол суғд хурд, 70 соли дига бигем ки Хатлон мехӯра, 70 соли дига власта метиҳем Бадахшонда. 70 соли мешавам хеле тақсим кунем. Бо баъди 70 сол Бадахшон бо меорем власта, бо 70 сол дига дар суғд метиҳем. Ҳам хеле кунем дигар. Инам хеле як ебанути инсонҳо ҳастанд. Лекин ман ай ҳама кайф кардагим, ҳами далер ҳами ай дуруни ҳами дарахтҳо биромад. Бисёр кайф кардам, лекин баъд ҳам гапош да куже настроениям вайрон шуд далера гапош да. Ту чӣ мара ба ӯ баробар мекунӣ мега да? Ту чӣ мара ба ӯ баробар мекунӣ? Яъне ки уже бигем ки ӯ қихана, ман лолоем. Ту чӣ хел як лолора ба қиха баробар мекунӣ? Ин гарени гапи иштибоҳ буд, гарени поведени иштибоҳ буд ки бозам такрор шава мегӯм ки он коре ки сар карда будем Аммо як хара аввал суворшиданӣ намемона, баъд ура тиқим карда, гуфтиам гапо, баста оста-оста суворшавиро ёд метиҳӣ, як хутика, як хара. Баъд ура дига як гудак ҳам сувор мешавад. Яке аввал да суворшавӣ намемонад. Аввал тиқим мезанӣ, манзарат ғашш мекуна, медава, ҷирт ҷирт мега, ана почоша мевардора, мега, шата мезана, ӯ намемонад. Баъде ки ӯро омӯхта кардан, баъд як гудак ҳам дига суворшидан мегирад тиқим карда, барое ки уҷо омӯхта мешавад. Анаму Эмомалӣ анаму харе буд, ки аму харе буд, намо тиқимаш задиам мекард, ҷиртингуз мезад, шата мезад, мегазид. Фаҳмидӣ, Далерҷон? Ана мо ӯро тиқим зада омӯхта кардем. Ӯ худат акои суворӣ каистӣ, хиёл мекунӣ, ки ту шур як инсони аз осмон фуромадагӣ. Не, тари иштибоҳ накӣ. Коре ки мардум кардагӣ аст, ира беқадрӣ карда, мара ба ӯ баробар накӣ, гуфта. Ту хирсан ша, ки тура ба мо баробар мекунад, ки он коре ки мо карда истодем, худат намро идома додестӣ. Яке мутаассифона уже мо дар аму Интерполу, дар дигар полу, дар тамоми ҷо дига дар спискаи розыске, наметонем Тоҷикистон баргардем. Худат ҷураи фурсата дорӣ. Барои ҳаму хушрӯака, гуфти ҳаму гапо, ана кор кунӣ, ягон проблема накарда, ва ҳеҷ вақт и гапа нагӯ, ки мара ба ӯ баробар накӣ, ту мара ба и баробар накӣ, ту мара ба ӯ баробар накӣ. Мо миллат ҳама ба якдигар баробар ҳастем. Ҳамамон мо тоҷикистонӣ ҳастем, мо баробар ҳастем, новобаста аз кадом илму ҳунар, новобаста аз кадом, бигӯем ки, касбу мансаб, мо ҳамамон баробар ҳастем. Ман ягон инсони наму ҷавонуро аз худам боло ё ки аз худам поён, ман хеле одате надорам, ки мара уровним дигар аст, ӯро уровнишон дигар аст, так что мо набояд дар уровни ӯ бихамбем, гап занем, ман бояд ӯ қатъи бояд ӯ моро уважать кунад. Итари нест. Барои ман ҳаматон бародар ҳастен, ҳар як, ҳар як. Ман чӣ қадаре ки хидма мебинам, чӣ қадаре ки ман хидма ҳурмат мекунам, ман ҳар яктаи шуморо ҳамон қадар мебинам ва ҳамон қадар ҳурмат мекунам. Ман на аз худам яктата боло мебинам, на яктата поён мебинам. Барои мара новобаста аз касбу кору ҳунар, вазифатон ва дигар читон, барои мара аввалин чизе, ки мо аз як ватан ҳастем, новобаста аз дину мазҳабу, гуфти ҳамон гапо, аз ҳамаи чиза мара ҳеҷ не. Барои ман муқаддастарин чизе аст, ки мо аз як ватанем, яъне ки соҳиби як ватанем. Барои ман анами чиз, бигӯем ки, азиз аст ва дигар чиз не. Имрӯз бибинем, Туркия як Туран ташкил кард, новобаста аз чиз, фақат дар забон, яъне ки турк забон, яъне туркоязычный, мисол қазоқ, қирғиз, узбек, Азарбайҷан, ҳар кадомиш лаҳҷаш ҳар хел аст. Бисёр гапи қазоқа узбек намефаҳмад, но при этом турк забон аст. Гапи узбека бисёриша қазоқ намефаҳмад, ҳаст, яъне ки калимаҳои зиёд дорад, ки қазоқ намефаҳмад, яъне ба қазоқӣ дига хел мешавад, но при этом ино ба ҳамун ҳарфи туркӣ мезананд, агар лаҳҷаам дигар бошад. Мисли ки ози эронӣ гап зана, мо бисёр гапша намефаҳмем ку. Но при этом мо лаҳҷаи мо форсӣ аст, яъне ки ҳамаи мо форсизабон ҳастем. Лаҳҷа дигарам боша, забон форсӣ аст. Дар ҳами основа сохта Туркия, ҳамин Турана дар ҳами основа сохт. Манам шуморо дар ҳамо основаи ватандорӣ, як ватан будан мо, яъне як мебинам. Дигару дин кори шахсии ҳар як инсон аст, мазҳабам кори шахсии ҳар як инсон аст. Яъне ки кори шахсии шумо муаллим буданам кори шахсии инсон аст, намедонам, як марди кор буданам, ҳама шахсии инсон. Зарат хоб дорам барои худш аст шахсияти инсон, яъне хоббию дигар чизию новобаста гуфтестам ка ҳарчи аммо дигаро ҳам ҳастанд ку тангачашон қати бозӣ мекунанд. Ӯ ҳам ҳамватани ма аст, ама дар осмон туф кунам дар рӯи худам мезанам. Ӯро бад бугум, пас ма ҳамватани худ ма бад гуфта истодам. Барои ҳамо ӯ ҳам ҳамватани ман аст, новобаста аз ориентатсияи ӯ. Ма ӯро ориентатсияш дар кор надорам, ӯ шахсии ӯ аст, аммо ватани мо як аст. Ӯ дар ҳамҷо таваллуд шидаги аст, калон шидаги аст. Барои ҳамо ӯро мо барои ҳамо ватан, як ватан будан мона эҳтиром кунем, шахсиятша не, ватанмона эҳтиром кунем, барои ки ҳамватани мо аст. Шахсияти ӯ дар ихтиёри худш аст, бародар. Дига гуфти ҳамон гапо, ихтиёр дора ҳар кора кунам. Инам хел аст, ҳамватанои азизам. Так что қуянчо бигем ки тайёритона бинен. Ӯ рӯз дер нест ки дига бидавен дуруни ҷангало дар дигар ҷо, дар пуштпушти дарахтову дар шикофиҳо саротона битиқем ба ҷо кунен. Ӯ рӯз дер нест. Не ки шуморо ҳар ҷо гуфти ҳам гапо ёфта оварда дар пеши миллат шинонда ва якта якта бигем ки из насиҳаттон мекунем, барое ки шумо уже насиҳат намешем. Барои насиҳата мо кардем ки далел биёр, бародар, ба факт гап за, ҳамватани азиз, яъне ки туҳмат накар, факт биёр. Мо камбудиро гуфта истодем, ягон чизи дигар нест. Яъне камбудие ки 30 солае ки Эмомалӣ эҷод кард сари ҳамин миллатда, Эмомалӣ инами 30 сол камбудӣ эҷод кард, беҳбудӣ нест. Дарахт беҳбудӣ намешава, сабзазор и беҳбудӣ нест, гул беҳбудӣ нест, рақс и беҳбудӣ нест. Ин на камбудӣ аст, на беҳбудӣ. Дарахт, гул, сабзазор, рақс ё беҳбудӣ дар дохил намешаванд, ё дар пешравӣ ҳам дохил намешаванд. Барое ки ҳамун гули паданалад, ҳаму алафи паданалад, ҳаму меброя, баҳор шавад, тобистонда, тирамода қоқ мешавад, зимистонда. Мефаҳмед? Ё ҳисоб намешаванд дар беҳбудӣ. Инами камбудиёро мо мегӯем ки Эмомалӣ Раҳмон бисёр ту камбудӣ кардӣ аз беҳбудӣ. Дӯстои азизам, саломат сарбаланд бошед. Ина телефонмонакам харидам, так что я додам, гуфта будам ки телефонмонак бихар ки чӣ мешава, меҷум ба телефон. Охир харидем, вақт чи ди нахаридем. Худо нигаҳбонтон боша. Далер Эмомалӣ бародар, ҳама вақт ба пеш бошӣ, аммо ҳама вақт бигӯем ки дар суханот кам камак бигӯем граница мо ва риоя кун. Бисёр гапи хато гуфтӣ. Ман ҳамин гапида хеле хафа шидам ки маро ба ӯ баробар накун. И бисёр гапи хато буд. Мо ҳамватан ҳамамон баробар ҳастем, ҳамамон. Тем более дар ин соҳае ки мо рафта истодем, аз камбудии миллат ҳарф задан бо вообще пасту баландӣ надорем, ровнаем ҳамамон, айнан қати худат мо. Худо нигаҳбонтон боша.